Салом алейкум дӯстон, дар ин видео мо оиди уровинои Фибоначчи дар ин маълумот метиҳем. Яъне ки Фибоначчи чияй, чӣ хел Фибоначчи дар ин кор мекунад ва чӣ хел ба воситаи Фибоначчи шумо метавонед ки дар ин чикор кунед, зелка кунед. Ва полностью ҷайнул мефаҳмонем чӣ хел истифодабарии Фибоначчира, чӣ хел ёфтани уровиноша ва кадом уровинои асосӣ дорад, ҳамаша мефаҳмонем. Шумо аз рӯи видео метавонед ки уже ёд бигирем полностью ба аз рӯи Фибоначчи анализ кардан. Нигоҳ кунед. Пеша ки мегӯям бародаро ки дар ин ҳама вақт вероятността ягон вақт анализиёи шумо 100% кор намекунад. Дар ин бачаҳо шогирдои мо аллакай медонанд ҳамашон ки дар ин вероятността любой анализи шумо дар ин метавонад кор кунад, метавонад кор накунад. Вероятност катия. Агар ки чанд қадар вероятностиҳои шумо дар ин зиёд шид, ҳамон қадар возможност зиёд мешавад ки шумо чикор кунед. Дар ин мисол правилно угадат кунед, ценара гиҷо меравад ва зелка кунед, фоида ба даст биёред. Обшум нигоҳ кунед. Фибоначчи ма ҳамчун вспомогательный инструмент дар ин ки истифодааш мебарам. Яъне ки уровини асосии ма, анализи асосии ма шида наметавонад Фибоначчи. Барои чӣ? Ма барои ки якчанд анализиҳои дигарро истифода мебарам. Мисол Эллиота, технический анализ истифода мебарам, свечовой анализ истифода мебарам смартманира ва баъдан просто бигем ки Фибоначчи қатӣ мо хулоса мекунем, вероятностҳоамонро зиёд мекунем ва истифода мебарем дар анализиҳомон. В общем нигоҳ кунем. Фибоначчи чӣ хел Фибоначчиро истифода мебаранд дар ин. Допустим мегирем Фибоначчи барои муайян кардани в основном коррекция, барои ғалтидани ин ки яъне ки дар кадом уровень бад то куҷоро ғалтид. Мо мефаҳмонам дар ин мо вақте дар истифода мебарем Фибоначчиро ки хотя бы мо слом тренд дошта бошем дар ин. Допустим инҷа мо слом тренд дорем дар ин. Тренд доштем, тренди мо чикор шидагия, слом шидагия, правильно мақсад шумо слом тренда истифода барем. Слом мешавад трендтон ва баъдан слом структураро шумо дар ин гиждат мекунед. Мисол структуратон вақте ки слом мешавад, баъдан шумо метавонед Фибоначчиро истифода баред дар ин. Ягон вақт Фибоначчиро просто так истифода набаред, барои ки мақсад ин дуруст нест. Нигоҳ кунед. Фибоначчи мо мегӯям ки дар барномаи TradingView касое ки медонанд дар компютер дар телефон дар маста метавонед истифода баред, метавонед даже скачат кунед tradingview.com. Пишам ссилкаша дар таги чӣ мемонам видеода. Будурен бесплатно бе ягон чизе мақсад истифода мебаред. Платни версияша маста дар кор нест, метавонед бесплатни версияша просто дурен истифода баред. Достаточно. Ма бесплатни версия истифода мебарам. В общем Фибоначчи вақте ки дар тарафи дасти чапона нигоҳ мекунем, инам хеле равзанова дар TradingView хай каси наметавонад кор кардан, ама видео кайдем болотар метавонед ки тамошо кунед тарзи кор дар TradingView-ро. Ина Фибоначчи ин ҳамин чизай. В общем бисёриотон ва то медонед ки фамилияан шуд Фибоначчи. Ин вақте ки нигоҳ кунед, медонед коррекция по Фибоначчи меён. Якчанд намуди Фибоначчиҳо ҳастанд уровино, но мо дар основном коррекция по Фибоначчи дар кор. Дигар чизош мо дар интереси нест дар Фибоначчи. Барои ҳар якомаш чизои хуча истифода мебаранд, хубаш коррекция по Фибоначчи. Нигоҳ кунед. Вақте ки шумо гуфтем дар ин слом структураро мебинед, чикор мекунед? Фиба тасвир мекунед ва муайян мекунед ки коррексияи шумо аз куҷо то куҷоро меяд. Фибаро чӣ хел тасвир мекунем? Нигоҳ кунед. Мо дар ин ҳама вақт минимум дорем. Нигоҳ кунед. Инҷа минимум мо ҳама нуқтаи поёнтарини мо инҷай ва нуқтаи максималимон дар ин инҷай. Мо ай ҳамон минимали то максималиша чикор мекунем? Фибоначчи тасвир мекунем ва ин уровини мешавад ки бигем ки уровинои дохилии Фибоначчи развороти ҳамин тренди моро муайян мекунанд. Хоб, ака нигоҳ кунед. Фибоначчи гуфтем ки барои муайян кардани, яъне ки ин ҳамин уровин бадамо, яъне ки чӣ қадар ин ҳамин точка меғалта. Мо афтиша ба воситаи Фибоначчи муайян мекунем. Ҳатто да рола бозӣ мекунад коррексия по Фибоначчи. Шумо метавонед ки болоравиро дар ин муайян кунед ба воситаи Фибоначчи ва коррексияро муайян кунед. Ва ин ҳолатда ози мо муайян мекунем коррексияро по Фибоначчи чӣ хел муайян мекунад. В общем гуфтем баъди слом структура шумо метавонед чикор кунед? Инҷа мо слом мекунем, баъдан метавонед Фибоначчиро уже истифода баред, бикашенеш. То вақти шумо слом структураро набинед дар ин Фибоначчи намонед ки шумо вероятностотон кам мешавад. Хоб, тарзи ма чиша скриншот мекунам, я бор нишонтон метиҳам настройкаоша чӣ хел кунед. Вақте шумо фиба мекашонед, шумо дигар хелай обязательно нигоҳ кунед. Болошда я бор меҷиқен. Инҷа настройка ки телефон дар ин се нуқтаро меҷиқен, поён мере настройкаҳо. Настройкаошро меҷиқен. Дар телефонам боша. На, хоб, вақти настройкаошро ҷиқен, хеле нишон метиҳад шумо. Инами значениҳое ки ҳастаст, пауза кунем, дурен эхтон турӣ кунем, обязательно чӣ хеле ки нама мондагим, неура галочкоша киштагим, мақсад чизе ки ҳаста, нем хел правильно фонша убрат кардагим, шумо нахел фон пайдо мешавад. Фона бигирен обязательно, мақсад нами чизе ки ма мондагим, намеура я бор видеоро пауза карда монед, правильно, баъд шумо нем хел пайдо мешавад Фибоначчи.
Хоб, обязательно уровни логарифмический да моне график тона да Фибоначчи. Если агар ки логарифмический ати анализ кунем. خب وقتی که فیبوناچی را تصویر کردین ای مینیموم فیبره ای مینیموم تا ماکسیمم یا بود دیگه میگم نگاه کنین مینیموم زون ما نمیشه با تنم حساب میکنه با فیبوناچی سو ای مینیموم زون شما چیکار میکنین تا ماکسیمم زون تو نمیشه سو ای نمی مینیموم ما چیکار میکنیم ای نمی زون میگیریم تا بالای شما چیکار میکنیم تصویر میکنیم این اماده چیت فیبوناچی و ما معین میکنیم ما در این حالت نمیدونیم لینی که ما در نمی حالت های ما نمیدونیم که تو جورا میافته خلاصه و چیکار میکنیم فیبر وقتی که میمونه با واسه فیبوناچی معین میکنیم انا که برای که شما فیبوناچی قطعی معین کنید که تو جورا لینی که تو میغلطه شما برای این باید چی را بدونید والای پرینسیپالیوت را بدونید یعنی که شما در рамкаи کدام والای پرینسیپالیوت یعنی چیزایی ما معین کردیم نگاه کنید салон анализ кардагим ва волновой принципалиот мо муайян кардагим ки примерно то райони 450-500 доллара салона мерава яъни волновой принципалиот ва агар растиам чиам метавонад ки то райони 1000 долларам чикор кунад салона бирава дайнамии цикл касое ки мисол доранд метавонад ки целутона муайян кунед уже бигем подсказка да шумо бесплатно нишон додам анализои салонара ки ҷода метавонад ки фурӯшен цели як яъне в райони 450-500 цели да в райони 900,000 доллара салонада метавонед ки дар молото касое ки харидагӣ фурӯшен в общем нигоҳ кунед волноваи элиот 5 волнага дорем ма дар бураш пуранаи фону барои видеои калона дар курси мо пурра нашоти элиот 4-5 та дарсе қариб 20 минути видеоанд ки ба як дарс фаҳмода намешавад барои ин қадар вақте ки волноваи элиота шумо медонед анализ мекунед метавонед ки ба воситаи муайян кунед ки чӣ хел фибоначчи кор мекунад допустим нигоҳ кунед вақте ки як шумо дар рамкаи волнаи як бошед дар элиот ина чӣ хеле ки ҷа мебинед дар график волнаи як даимо 1 2 баъдан 3 4 5 агар ки дар рамкаи волнаи як да бошед дар бисёри ҳолатҳо фибоначчи шумо дар бисёри ҳолатҳо дар хотиртон бигиред дар бисёри ҳолатҳо фибоначчи шумо кор мекунад ба уровинои асосии яъне ки фибоначчитон фибоначчи основно 5 та уровень дорад ина ман нишонтон метим як бор нигоҳ кунед хоб кадом уровино дар фибоначчи ҳастад уровинои асосиш хоб и уровини так бихози правильно мекашемаш нигоҳ кунед 0 ва 1 мақсад ами 0 ва 1 бигем ки бояд полни коррексия шумо бошад поён то боша мисол шумо инам ҷара анализ кардани мешед 0 ада ҷамонин 1 ада ҷам муайян мекунед то ҷора меғалтад в общем уровни асосӣ дохилиш уровни 2 0 236 0 338 05 0618 0700 чанд 86 ҳамин уровни асосӣ дар фибоначчи ва вероятностҳои ҳама зиёд дамос дета уровиняй яъне ки сете ҳамин уровни внутренний бигем и уровинои золотое сечение меган ман дар бораш нафаҳмам золотое сечение чие барои видео слишком дароз мешавад ҳамин сета уровни асосӣ уровинои ҳастанд ки вероятности зиёд қатъи рини камуҷа меяд ва агар ки шумо бигем волнаи принсипалиота бидонед мефаҳмед ки фибоначчи дар кадом ҳолатай мисол дар рамкаи волнаи як бисёри вақт фибоначчи шумо дар инами уровино кор мекунад ина бинед ӯзман нишон метиҳам нигоҳ кунед дар бисёри ҳолатҳо фибоначчитон чӣ кор мекунад дар определен нигоҳ кунед вақте ки шумо фибора мекашед ҳаракат кунед ки поёнравиро муайян кардани мешавед ноли шумо бояд дар боло бошад мо инамиҷа муайян мекунем ки то ҷора мефурӯяд нигоҳ кунед дар бисёри ҳолатҳо вақте ки дар рамкаи волнаи якен биёма фибара хубаш хавз кунам нигоҳ кунед дар рамкаи волнаи яки фибоначчи да бошед вероятности ҳама зиёд он мешавад ки уровни золотое сечени поён ё ки даям уровни 0786 дар бисёри ҳолатҳо дар хотиртон бигирем ки дар ҳолате ки мо дар рамкаи волнаи якем вероятности 70-80% да ринг намида уровень қатъи кор мекунад бисёртар золотое сечение кор мекунад баъдан и уровень кор мекунад ва агар ки мо дар рамкаи волнаи сеюм бошем дар фибоначчи мисол ин волнаи як монбад рамкаи волнаи як ин волнаи се монад ва агар ки дар волнаи се бошем дар элиот мо чӣ хел фибоначчи тасвир мекунем ай асоси волнаи д мисол ин ҷо мо бояд муайян кунем ки то куҷора меғалта ай минимуми волнаи д то куҷора мекашем то максимуми волнаи сера фибо мекашем яъне ки 0 боло мешавад мо чӣ кор мекунем муайян мекунем поёнравӣ дар инаи ҷо мисол мо слом структура кардагем дар инаи ҳолат слом дорем линии гем яъне тренч то есть структурамон слом шудаге ва мо поёнравиро муайян мекунем мо муайян мекунем нигоҳ кунед ки дар рамкаи волнаи се вероятности зиёде ки мо поён меем и уровинои определённая нигоҳ кунед уровини 223 уровини 0
38 ва уровни ки бисёртар кор мекунад инами уровин. Инами уровни дута уровин, асосӣ инами дутае ки ӯзи ман нишон додам зарду сабз, дар бисёри ҳолатҳо дар рамкаи валаи се анам ҷамъия коррексия ва инҷо шумо метавонед ки уже бе ягон чи бихаред. Ва ман анализ кардагим дар криптовалюта бисёр хушрӯ кор мекунад дар галубии фишки в основном монетаи ба қуввада, монетаи топда ганда хушрӯ ин уровино кор мекунад. Шумо метавонед ки муайян кунед, нигоҳ кунед дар салана то инами зонаро омадаги, баъдан уже валнаи 5 сар шудаги. Мақсад либо ҷамъия, либо ами се уровини асосӣ меяд. Вақте ки дар вална як бошӣ, инаи дута уровини поёнгӣ ма ина бо нишонато метим, инаи ҳолаташон нигоҳ кунем. Вақте ки 5 валнага буд мешавад коррексия абитсия мешавад дар инак, бо 5 валнага сар мешавад. Рамкаи вална як да. Биёин ӯзи нишонато метим. Рамкаи вална як даем. Нигоҳ кунед ки дар рамкаи вална як мо вақти фибоначчи мекашем, инаи минимум инами зона мекашам фибоначчиро инами ҷо мегирам. Мебарам то максимум шуд, ина вална як инамиҷа максимум шуд. Нигоҳ кунед ки вероятности зиёд қатӣ мо куҷо омадагем, золотои сечени омадагем. Дидем? Вероятности зиёд қатӣ шумо золотои сечени мефурӯед. Ҷа ки вассалом дар уровни мобайн чӣ кардагиай, барои чӣ илоли мефаҳмтон? Барои ки фибоначчи як ҳолати дигара метавонад ки бисёри вақт дар уровни сопротивлени поддержка чӣ кор кунад? Реаксия бигирад. Хайр ӯзи мо баъди мефаҳмонем. Вероятности мо зиёда ки нами уровино меём. Вероятности ганда зиёд дорем. Дар рамкаи вална як да ина нигоҳ кунем. Рамкаи вална як чӣ кор кардагиай? А вақти валнаи сера шумо муайян мекунед ба фибоначчи, ай валнаи ду мемонед. Мисол асоси валнаи ду мемонед, валнаи сетона полни муайян мекунед. Дар ин ҳолат вероятности зиёд қатӣ либо уровин меяд, либо уровин. Мақсад барои фибоначчиро шумо дуруст истифода бурдан дар анализотон, шумо бояд валнаҳои эллиотро бидонед ва баъдан анализои шумо хушрӯ кор мекунад ба фибоначчи. Ва фибоначчи қатӣ и якум донистани валнаҳои эллиота, дигам и донистани уровинои сопротивлени поддержка. Баъзеҳо мегӯянд кор намекунад сопротивлени поддержка, дигар чизор. Рости ман як чизро мегӯям, намедонам, одамо наметавонанд правилно кор кардани уровиноро. Ҳамаи чи дар ини любой намуди анализи кор мекунад, вақте ки правилно бифаҳмиш кор кунед. Нигоҳ кунед. Ина мо общи коррексияро ай валнаи бигем ки як рафтагем, ай саршавии инами вална то болоро муайян кардагем. Нигоҳ кунед ки ба воситаи фибоначчи дар уровинои фибоначчи реди ки мо чӣ кор кардем, реаксия додагем. Яъне ки ба миёнаи чиро омадагиай, фибоначчиро омадагиай, уровини 0.5 фибоначчиро омадагиай, баъдан уже гашта рафтагиай боло инаден. Вот. И шумо дар ҳамин ҳолатҳо метавонистед ки уже бихаред. Иҷада бо дар шумо чӣ дар кор мешавад? Донистани технический анализ. Вақте ки шумо фигураи технический анализа дар инак медонед, вероятностҳои шумо изменид мешавад. Мисол дар инҷа шумо фигура мебинед, ай технический анализ, вақте ки фигура мисол голова плеч мебинед, вақте ки шумо истифода мебаред фигураро меоред мемонед, вероятности шуморо мисол иваз мекунад. Агар ки золотои сечени рафтанӣ боша, вероятности зиёд қатӣ, нигоҳ кунед ки али фигура омадаги рост ин фигурада баъдан разворот шудаги дар ина. Общем, барои фибоначчиро донистан, как вспомогательни шумо бояд валнаҳои эллиотро бидонед, баъдан технический анализа муайян кунед. Вероятностҳои шумо зиёд мешавад ки шумо чӣ кор мекунед? Чотка бигем ки дар инак али фибоначчи сделка мекунед. Любой монета агар шумо анализ кунед, любой чиро муайян кунед, ба воситаи фибоначчи шумо чотка метавонед ки определит кунед, то куҷоро мебурояд, то куҷоро мефурӯяд. Мақсад ки метавонед ки чӣ кор кунед, сделка кунед ай рӯи фибоначчи. Хоб, гуфтем дар мо чӣ дар кор мешавад? Уровинои муайян кардани уровинои сопротивлени поддержка ва уже просто истифода бари фибоначчи. Фибоначчи бори дигар нишон метавонем тарзи кашидаша, просто максимум зона дар рамкаи вална баъди слом, мисол то минимумша тасвир мекунем. Всё. Ина ба воситаи муайян мекунем ки дар кадом ҳолатҳо рени ки шумо чӣ кор мекунад, разворот мекунад. Дидем? Хоб, ин ба тарзе ки муайян кардани бигем ки дохили коррексиони валнаи фибоначчи ва воситаи фибоначчи шумо метавонед ки болоравиро муайян кунед. Допустим, мо дар рамкаи вална як мекашем фибоначчи то поёна ва инами уровинои определёни ки ман мондагиам 0.618, 0.216 ва 0.2 дорад уровинда, ё уровинои ҳастанд ки ӯзи ман гирон мекунам 0.2, нигоҳ кунед. Уровинои ҳастанд дар фибоначчи ки вероятности зиёд қатӣ ҳамон уровинода коррексия метавонад. Нигоҳ кунед ки уровини 0.2 дамо фибоначчи рост ҳамон уровин рафтагиай, баъдан фуромадагиай. Либо и уровин мешавад, либо ина уровин 2 мешавад, либо и уровин. Нигоҳ кунед. В основном вақте ки рени ки мо омадагиай болоравӣ, дар ҳамин уровини 0.2 коррексия дода, баъдан рафта уровини чанд? Уровини 2.618 коррексия додагиай. Яъне уровинои золотои сечени кор кардагиай. Так шумо метавонед истифода баред, метавонед ки фибоначчиро
ба фикр ки фаҳмошид ягон савол ягон чето боша метавонед ки дар таги комментарий нависен фикротона ва агар ки бихоем ки пурра ёд бигирем Фибоначчираи ба мисол як видеои 10-15 минута Фибоначчи буд намешавад. Фибоначчи реально видеои темаи калонай, бояд шумо сом структураро муайян кунед, шумо бояд валаmoи элёта бидонед, хатяби кор кунед, шумо бояд технический анализа бидонед, барои ки ҳар як фигураи технический анализ вероятностҳои моро дар Фибоначчи алиш мекунад. Ҳар як фигура, мисол як фигура омад агар метавонад ки чӣ шава Фибоначчи шумо дига чӣ шава. Агар ки як дигар фигура омад боша метавонад ки изменит кунад, яъне ки уровень сопротивления падаш кунад, также дар ин вероятностҳои шуморо изменит мекунанд, яъне ки вероятностҳотона дига мекунанд ки мега ки уровни тоқҷора меяд ва дар ҳамон ҳолато шумо метавонед ки уже сделка кунед, масалан бихаред ва болоравида фурӯшед, мисол уже прибыли соз кунед. Барои ёд гирифтани пурра метавонед ки муроҷиат кунед дар телеграм канали мо ё ки дар инстаграми мо, ман ссилкаҳои сайтҳоро мемонам, ё ки дар ватсапи мо бинависен, обучение гузарен полный пурра насоти Фибоначчи, Эллиот, смартмания концепсияш ёд бигирем баъза чизоша. Мақсад пурра психологияи бозор ҳама тарафа шумо ёд мегирен кора ва метавонед ки уже самостоятельно сделка кунед. Хубаш ки шумо худтон ёд бигиред самостоятельно кор кунед ба умеди сигналу ягон кас нашед. Ман дар шогирдам мегӯям ки мақсад ба умеди сигналуи ман нашед, худтон самостоятельно сделка кунед ва дар ин ҳолат шумо метавонед ки хушрӯ кор кунед. Хуб, то видеои дига дар комментарий нависен, ягон саволотон боша ва бинависен ки дар бораи чӣ мо видео кунем дар мавзӯи оянда.